ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо бошад наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаед доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд, ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. довталаб барои камарбанди вазн ним вазнини UFC Магомед Анкалаев оиди чемпиони вазни худ Алекс Перейра фикрҳояшро баён кард. мо дар муҳорибаи Перейра зидди Раунд-3 дидем, ки чӣ гуна ӯ зарбаҳоро сар медиҳад. ягона чизе ки ӯ дорад, ки ҳамаи рақибоне ки зидди ӯ мебароянд ва метарсанд, ин зарбаи дасти чапи ӯст, ки бисёри рақибонро бо ин зарба ҷазо медиҳад. агар ки мо оиди зарбазании ӯ гап занем, пас ӯ зарбазани махсус нест. ман ягон маротиба дидагӣ нестам, ки дар техникаи зарбазанӣ ӯ ягон касро фиреб дода ба нокаут равон карда бошад. ҳама медонанд, ки ӯ чӣ кор мекунад ва ӯ ин кори худро хуб иҷро мекунад. гуфта мешавад, ки байни мо бо Перейра бадбинии варзишӣ аст. мо бояд ки ҷангем. ӯ дар чунин ҳолат қарор мегирад, ки ё камарбандро озод мекунад, ё ин ки бо ман муҳориба мегузаронад, гуфтааст Анкалаев. ва дӯстон, бояд гуфт, ки айни замон Алекс Перейра истироҳат карда истодааст ва маълум нест, ки ӯ кай ба октагон барои муҳориба зидди Анкалаев бармегардад. варзигари тоҷик ҷангори вазни 61 килограмми UFC Муин Гафуров омодагиҳои худро барои муҳорибаи навбатиаш дар ташкилоти UFC идома дода истодааст ва ӯ бо ҳамроҳии чемпионҳои вазни худ, чемпиони пешина Алҷамин Стерлинг ва чемпиони ҳозира Мераб Двалишвили тамрин карда истодааст. шаби гузашта Гафуров ана ҳамин аксро бо ин ду чемпион нашр карда чунин суханҳо навишт: бо чемпионҳо тамрин карда, аз техникаи онҳо, равиш ва менталитети онҳо намуна гиред, навиштааст Гафуров. хотиррасон мекунем, ки Муин Гафуровро муҳориба зидди ҷангори бебоғ Риня Накамура рӯзи 18 январ дар турнири UFC 311 интизор аст ва мо ба ӯ омодагиҳои хуби беосеб ва ғалабаи дурахшон орзумандем. шаби гузашта рақиби Доробшох Наботов Матеус Камило оиди Доробшох фикрҳои худро баён кард. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. рӯзи 14 декабр ту чӣ гуна эълон кардан мехоҳӣ, то ин ки соҳиби шартнома шавӣ? бале, медонӣ, ман бо шахсе меҷангам, ки дар турнири UFC дар Абу-Даби дар пресс-конференсия ӯ чунин гуфт: эй Дана, ба ман имконият деҳ ва ман ба ӯ миннатдории худро расондан мехоҳам, чунки ӯро акнун ҳама мешиносанд ва мо бо ӯ барои шартнома меҷангем. ин кори кардаи ӯ аҷоиб буд. мо чунин корро пеш дидагӣ набудем, ки як ҷавон микрофонро гирифта муҳориба талаб мекунад ва баъд ту мефаҳмӣ, ки ӯ бо ту муҳориба мегузаронад. ӯ ба ман писанд аст, медонӣ. ӯ барои мо дарҳоро кушод. ин беҳтарин аст. вақте мо дидем, ки ӯ дар пресс-конференсия чӣ кор кард, баъди ин кор ҳама муҳорибаи ӯро дидан мехоҳанд. гӯй, ки ту ситора ва боз ҳам машҳуртар шуда метавонӣ, агар ки муҳорибаро хуб ба анҷом расонӣ. ман фикр мекунам, ки ҳама оиди кори кардаи ман гап мезананд. ҳама мегӯянд, ки чӣ коре ки ӯ хост ҳамонро кард. ва дӯстон, ин буд суханҳои рақиби Доробшох Наботов Матеус Камило, ки ӯро муҳориба зидди Доробшох рӯзи 14 декабр дар турнири Zombie Fight Night интизор аст ва ғолиби муҳорибаи онҳо соҳиби шартнома бо ташкилоти UFC шуда метавонад. ҳамчунин ногуфта намонад, ки муҳорибаи онҳоро худи Дана Вайт аз наздикӣ тамошо мекунад. мо ба Доробшох муваффақият хоҳонем ва ба ғалабаи ӯ боварӣ дорем. шумо бошад дӯстон, фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.